ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи канали Юристиҷа муроҷиат кун, скидка дора. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо оиди парвозҳои нав муқарраршуда аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Минск, яъне ки ба Беларусия. Чӣ қадр ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ширкати ҳавопаймоии Somon Air дар моҳи ноябр парвоз муқаррар кардагӣ буд аз Тоҷикистон ба Беларусия ва хушбахтона дар моҳи декабр низ аз Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба Минск, яъне ки шаҳри Беларусия 10 парвоз муқаррар карданд ва шахсиятҳое ки барои ин парвоз вориди ҳавопаймо мешаванд бояд бо худшон маълумотномаи тиббӣ бо забони русӣ ё ки беларусӣ ё ки англисӣ дошта бошанд ва маълумотномае ки бо худ мегиранд на камтар аз 96 соат бояд бошад. Агар ки аз 96 соат зиёд боша, аллакай вай маълумотнома ба ҳисоб намеравад. Рӯйхате ки 10 парвоза муқаррар кардагиянд аз Душанбе ба Минск ҳоло буромадагӣ нестае ва агар ки анаму ҷадвалаш пешниҳод шуд, иншааллоҳ ки бо навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро, саволҳое ки ба мо равон кардагиен. Хоҳиш мекунем ки бо диққат то охири навора тамошо кунем. Шералиҷон нависта: ассалому алайкум бародарони азиз, созаи хубен, ма ҷои кор кофтесам, бекорам. Ягон кори садовникӣ ё ки охрана бошад ба ҳамин номерои 893 54 78 513 занг занед. Илтимос, пешакӣ раҳмат. И бародармон ҷои кор кофтеста будай, хоҳиш карда ки ба ҳамин рақамош занг бизанед. Агар ягон кас ки ҷои кори холӣ дошта боша ё ки ягон ҷои кор бидона, марҳамат амн бародара дастгирӣ кунед, иншааллоҳ ки бо савобуш ба шуморо мерасад. Тошуф раҳмат нависта: бисёр муҳоҷиро фаҳмидам ба Ӯзбекистон рафтесиянд, 28 000 рубл бидай пули билет ва пули автобус то Тоҷикистон. Мана маъқул ки рафта бошад, илтимос нависед. Бисёр нафаро дар ҳаминҷа қайд кардагиян омадагӣ ҳастанд ва мо низ дар ин бора видео кардагӣ ҳастем ки аз Россия ба Ӯзбекистон омадан ҳамин қадар маблаға дар бар мегира, яъне ки 27-28 000 рубл дар бар мегира ва аз уҷа бо тариқи автомобил аз сарҳад мегзаронанд шуморо, дар бар мегира 1000 рубл то 1500 рубл, яъне ки 250-300 сомони дигар. Парвизҷон Донаев нависта: салом алайкум, аблава то чанд солара мехапа, илтимос ҷавоб медоден акаи Сорвон. Аллакай даъват кардан ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ ба анҷом расид, яъне ки таваллудои 1993 то 2002 ба хизмати ҳарбӣ даъват мекардан ва оянда дар баҳорӣ бо фармони нав ки биромад аниқ мешавад ки солҳои таваллуди чанд даъват карда мешаванд ба хизмати ҳарбӣ, яъне призифи баҳориш. Гуландон Ёрбекова нависта: ассалому алайкум, границаи Тоҷикистон Ӯзбекистон кушода шуд, ма Тоҷикистон рафтанӣ бошен. Агар дар Россия қарор дошта бошен, метавонем ки прямой рейс қатъи ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёем бе воситаи Ӯзбекистон. Инак тахфифи соли нави оғоз гардид. Нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, ба духтурони дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва муроҷиат кунед. Ба ҳама намуди дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Аз номи Юристиҷа муроҷиат кун, бо скидкат мекунанд. МС нависта: салом бародар, через Турция мешава бренд? Илтимос ҷавоб диҳед. Через Турция ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омадан намедонам бародару, лекин через Ӯзбекистон ё ки Қазоқистон риск карда анами одамо омадастиянд. Як каси дигар нависае ки ай Тоҷикистон ба Россия чанд сум билет? Аз Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ширкати ҳавопаймои Уральские авиалиния нархи чипта 7000 сомона дар бар мегирад ва Somon Air боша агар 395 евро. Ҷалол Қурбонов нависта: салом бародар, барои мӯи сар чӣ хеле дору тавсия мекунед? Барои мӯи сар наму рақамҳош ҳастай дар амҷа занг биза бародар, хичон тавсия метавонам.
наҷотов нависад: салом алейкум акаи Сормон, як савол. Ростае ки меган Қирғизистон фақат гражданини худаш ё кадоме паспорти Россия дора ҳамвора қабул мекунад? Албатта ки парвозҳои мунтазам байни Қирғизистон ва Россия кушода шудагиаст, вале мо дар чандин барномаҳо гуфтагием ки танҳо шаҳрвандои дохилии кишвар метавонанд ки рафтуомад кунанд. Мисол паспорти российский агар дошта бошанд, ай Россия метавонанд ба Қирғизистон раванд, ё ки аз Қирғизистон шаҳрвандои қирғиз метавонанд ба Россия браванд, ё шаҳрвандои қирғизе ки дар Россия қарор доранд метавонанд озодона бе ягон мушкилӣ ба ватани хичон баргарданд. Халид бин Валид нависад: акама имрӯз фаҳмидам ки ҳамаш барои бизнес будааст. Пули духтур яъне ки маълумотнома 1800 рубл даҳами авиакаса гирифтан, гуфтан ай дига ҷон нагирен ки фалшивия. Паго биё биги бира ягон хел ташхис намекунанд. Ахудат мегӯй ки декабрда рейсҳо аниқ нест. Ма 2 декабрда гирифтам, баъд има бачаҳо 6 гирифта иста буданд. Иҷа айби шумо ку нест. Узр, лекин худо дар саршон зана ҳамин хели золимора. Рост қайд кардӣ, айби ман нест бародару, лекин агар айрӯи рӯйхати авиакасаҳо бигирем, ҳозир ман дар интернет мезанам ҳаминҷа, мақсад ё ки хитонам бизанен, ҳозир моҳи декабра, ина рӯз 2 декабра бизанен, ба моҳи мая билет ҳастай, ё ки бизанен ба моҳи марта билет ҳастай. Лекин шумо он билетҳоро харидорӣ ки карден моҳи феврал ё ки март ё ки май, ба ҳамун билет оё рафта метонен ё ин ки не, и под вопрос аст. Барое ки мумкин агар худо накунад то он вақта вазъияти бемор бадтар шава, агар ҳама ҷоро махкам мекунанд ва билетҳотон мемонанд мехе. Ма ба ҳамин хотир мегӯм ки вақте ки моҳи декабрай, дар бораи моҳи январ агар шумо савол бутиҳед, ман мегӯм ки намедонам. Барое ки ин чиза танҳо худованд медонад пага чӣ гап мешава. Ҳар чизе ки ба ҳамун рӯз ё ки ба ҳамун моҳ тааллуқ ва вобастагӣ дорад ва пешниҳод шудагиаст, ман ҳамонро метавонам ба шумо бифаҳмонам, пешниҳод кунам. Ва дар мавриде ки авиакаса гуфтае аз мо ҳуҷҷати тиббиро бихарен, албатта ки вай дуруст қайд кардагиаст. Ин чиза дар чандин барномаҳо мара гуфтагием ки ҳар ки ҷое ки билет муқаррар кардагианд, ҳар ки ҷое ки ҳуҷҷати тиббӣ муқаррар кардагианд, аз ҳамунҷа билет ва ҳуҷҷати хитона бигиред. Барое ки мисол мегирем, агар ман дар як видео гуфтагием ки аз анамихели касаҳо шумо чипта харидорӣ кунед, ва бо дар давомаш гуфтагием ки агар ягон касаи дига харидорӣ карден, шумо ба дохили ҳавопаймо роҳ дода намешавем, чунки ин чиза ҳамин ҳукумат худаш пешниҳод кардагиаст. Яъне ки посолствои Россия ва посолствои Тоҷикистон дар Россия ҳамин чиза муқаррар кардагианд. Ин чиза ман аз пеши худам ё ки анамун авиакаса ай пеши худаш намегӯяд. Ин чиз фармон ва қарор ай бародар. Каромат Сафаров нависад: салом акаи Сорбон, илтимос ҷавоб деда ҳамин саволи ман. Дар оилае ки ду писараш дар хизмати ҳарбӣ бошад, ҳақ доранд сеюмша баранд. Дар ҳолате ки агар шумо 3 писар бошед дар ҳамун оила, дар ин ҳолат ду писара якбора бурданда ҳақ доранд. Дар ҳолате ки шумо агар ду писар бошед, дар ин ҳолат якташа ба хизмат мебаранд, ё ки агар дар ҳолате ки худат қайд кардагӣ сеюмги писара мебаранд, агар шумо 4 писар бошед дар оила, сеюмгишам ба хизмат мебаранд. Сами нависад: ассалому алейкум ака, мегуфтен оилаи ман гражданини Россия ва русзабон ҳаст, вале ду фарзандам гражданини русӣ дар Тоҷикистон ҳастанд. Метавонад бар Тоҷикистон равад? Илтимос ҷавоб гӯед. Албатта метавонад ки ба воситаи асоси ҳамун фарзандо биёяд ба Тоҷикистон, ё ки метавонад ба воситаи асоси ту, яъне ки шавҳараш шаҳрвандии Тоҷикистон надорӣ, ба воситаи худат ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир шавад. Бахан Назаров нависад: салом алейкум акаи Сорбон, абла ва ҳақ дора сардори оилара бара, ма ба куҷо шикоят кунам? Дар ҳолате ки агар ту ҳуҷҷати тасдиқкунандаи ҳамун сардори оила ё ки якаписарира дошта бошӣ, дар ин ҳолат ҳақ надорад ки тура ба хизмат баранд. Ва дар ҳолате ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро ту дошта бошӣ ва маҷбуран тура гирифта бибаранд, пайвандони ту, падар модари ту метавонанд ки ба военни прокуратура ё ки мақомотҳои болоии дахлдор арзу шикоят кунанд. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар Инстаграм ё ки поёни ҳамин видео саволотон равон кунед. Дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.